салом алейкум ба ҳама подписчикои канали Автодушанбе. дар навори имрӯзаи мо зиёда аз 16-17 мошине аст ки бо хости дили шумост. касоне ки дар канали мо бори аввал ҳастанд, аз онҳо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки дар канали мо обуна шудан ва дар видеоҳо лайк монданро фаромӯш насозад. дӯстони азиз, дастгирии шумо пешравии ҳар яки мост. пас дар канали мо обуна шавед то аз видеоҳои мо бохабар бошед. рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, мошинҳои фурӯшиатонро танҳо дар ин рақамҳо дар ватсап равон карда метавонед. боқӣ дар паноҳи аллоҳ бошед. дастгирӣ кардани моро ҳам фаромӯш насозед. дӯстони азиз, якум мошини фурӯшимои Opel Vectra B мебошад ки соли бароришаш 1996, объеми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика, растамош кашидагиай. дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст мошини созае, мегардад, документ дорад, газ бензин кор мекунад, камтар савдо мешавад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 26 000 сомонӣ. баро блозира гардонем 163 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. даям мошини фурӯшимои Mercedes Benz мебошад ки соли бароришаш 1996, объеми мотор CVT, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш автомат, растамош кашидагиай. дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст маълумот бо телефон. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Бохтар. нархи мошин 35 000 сомонӣ. баро блозира гардонем 219 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. сеюм мошини фурӯшимои Daewoo Nexi мебошад ки соли бароришаш 1997, объеми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика, растамош кашидагиай. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин камбудӣ надорад, задагӣ пусидагӣ надорад. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. маълумотро бо телефон суҳбат мекунем. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Кӯлоб. нархи мошин 15 000 сомонӣ. баро блозира гардонем 94 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. чорум мошини фурӯшимои Opel Astra G мебошад ки соли бароришаш 1999, объеми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика, растамош кашидагиай. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошини зуррай, мошин мотори 1.6, 16 клапана. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 38 000 сомонӣ. баро блозира гардонем 238 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. панҷум мошини фурӯшимои BMW 5 Series мебошад ки соли бароришаш 2000, объеми мотор 2.5, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш автомат, растамош кашидагиай. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст двануса мотор, коробка ходовой 100%, задагӣ надорад, техосмотр срочна. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 39 000 сомонӣ. баро блозира гардонем 244 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. шашум мошини фурӯшимои Opel Astra G мебошад ки соли бароришаш 2002, объеми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика, растамош кашидагиай. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. мошин қарор дорад дар восе. нархи мошин 41 000 сомонӣ. баро блозира гардонем 257 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. ҳафтум мошини фурӯшимои Daewoo Nexi мебошад ки соли бароришаш 1995, объеми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика, растамош кашидагиай. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 14 000 сомонӣ. баро блозира гардонем 88 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. ҳаштум мошини фурӯшимои Toyota Corolla мебошад ки соли бароришаш 2005, объеми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш автомат, растамош кашидагиай.
дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, газ, бензин, кондитсионерам дорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Бохтар. нархи мошин 59 000 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 370 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. наҳа мошини фурӯшимои ВАЗ 2108 мебошад ки соли бароришаш 1995, объёми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика, растамош кашидагие. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 7000 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 44000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. даҳа мошини фурӯшимои Opel Astra G мебошад ки соли бароришаш 1998, объёми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин, газ, коробка передачаш механика, растамош кашидагие. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. мошин камбудӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар Бӯстон. нархи мошин 35000 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 219000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. 11 мошини фурӯшимои ВАЗ 2109 мебошад ки соли бароришаш 1991, объёми мотори 1.5, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика, растамош кашидагие. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 8000 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 50000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. 12 мошини фурӯшимои Opel Vectra B мебошад ки соли бароришаш 1996, объёми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин, газ, коробка передачаш механика, растамош кашидагие. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст каматар лаки рӯяш дар баъзе ҷойҳо аз таъсири офтоб сӯхтагӣ тамом. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Ваҳдат. нархи мошин 27000 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 169000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. 13 мошини фурӯшимои Opel Astra G мебошад ки соли бароришаш 1998, объёми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин, газ, коробка передачаш механика, растамош кашидагие. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст срочно дар ҳолати хуб қарор дорад. задагӣ пусидагӣ надорад. аккумулятор нав, краскаш тоза, мотори 1.6 простои 1 сола ҳуҷҷат дорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 36000 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 226000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. 14 мошини фурӯшимои Opel Astra G мебошад ки соли бароришаш 1999, объёми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин, газ, коробка передачаш механика, растамош кашидагие. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. ҳуҷҷатош нав. занг занем бо гап мезанем. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 43000 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 269000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. 15 мошини фурӯшимои Mercedes-Benz мебошад ки соли бароришаш 1994, объёми мотори 1.8, сӯзишвориш бензин, газ, коробка передачаш автомат, растамош кашидагие. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. мошин задагӣ пусидагӣ надорад. камбудӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Ваҳдат. нархи мошин 32000 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 201000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. 16 мошини фурӯшимои Mercedes-Benz мебошад ки соли бароришаш 1994, объёми мотори 1.8, сӯзишвориш бензин, газ, коробка передачаш механика, растамош кашидагие. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст охирон нақшаш 4 электропакет, 4 баллонош нав, газ, бензин, люк, центр замок. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Ваҳдат. нархи мошин 29500 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 185000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. 17 мошини фурӯшимои ВАЗ 2110 мебошад ки соли бароришаш 2007, объёми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин, газ, коробка передачаш механика, растамош кашидагие.
дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин ҳуҷҷатош то охири сол аст, срочно сум дар кор. Қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе нархи мошин 1450 сомонӣ ба рублё зира гардонем 59000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо. 18 мошини фурӯшимои Hyundai Jetz мебошад ки соли бароришаш 2007, объем мотори 1.4, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика, растамош кашидагӣ. дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. мошин вагонов ягон проблема надорад, ҳама ҷош 100%, обогрев, сидени кондитсионер кор мекунад. савдо дар пеши мошин. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе нархи мошин 46000 сомонӣ ба рублё зира гардонем 288000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани мо ва шумо.